Бародаро, ина телефони нав нав гирифтагим, бародаро, 12, 13 телефони нав гирифтагим, бародаро, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо намия, бародаро, да YouTube Телефон ТЖ, YouTube на, бародаро, канал дорум, YouTube на Телефон ТЖ точка бизанед, YouTube на, бародаро, канал дорум. Телефон ТЖ ба тоҷикӣ бизанем, бародаро. Мақсад, YouTube бисёр вақт бисёр одамо дорада, мақсад, TikTok бисёр одамо надора. Бизанед YouTube да, бародаро, канал дорум. Бародарои ғариб, агар шумо мехаред, любой телефон дорем, мақсад, любой намуд телефон ҳастай, доставка шотимо любой ҷо бепулай, бародаро. Наиш Redmi Note 5 севдегиай, нархш 700 сомон, доставка бепулай, 700 сом душанбе мети, доставка бепулай. Бародарои ғариб, нигоҳ кунед, нархҳоро бифаҳмед, ки мақсад, дар Москва хеле телефон қимати бад, аҷа Тоҷикистонда хеле арзоне, бародаро. Наиш Redmi Note 9, нархш 1400 сомон, Redmi Note 9. Наиш Samsung Galaxy A3, нархи 600 сомон, бародаро, арзон арзон гуфтесем, бо доставка бепулай, бародаро, коробка доран ҳамаю. Не iPhone 6s 128 гай, 900 сомон нархш. Наиш Redmi 9i, нархш 750 сомон, Redmi 9 750 сомон. Наиш Samsung Galaxy A31 гай, нархш 1400 сомон ина. Бародарои ғариб, агар шумо бихарем, доставка любой ҷо бепулай. Номерои мо 907 89 18 18, 28 шаҳр на вилояти Хатлон доставка бепулай шотиму. Наиш Redmi Note 11, нархш 1900 сомон, пачка ина Note 11 1900 сом. Аваҷа читон мефурад дига, дар ягон ҷой хеле, братан, арзон нест. Наиш Honor 10 Lite, нархш 700 сомон, Honor 10 Lite нархш 700 сомон. Наиш Redmi Note 10, Note 10 нархш 1500 сомон. Телефони бақувват бақувват дорам, шумо алиш мекунед, болои сум мекунед, алиш телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, болои сумтон телефони пачка пачкатон метон, бародаро. Любой модел телефон аст, бародари ғариб, доставка бепулай. Номерои мо 907 89 18 18. Кадом бародаро алиш мекунад, ай пеш бин, алишида ай пеш гап мезанем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳур, магазини акай Супонай, ай ҳамаи дуконда бо 400 сим, 500 сим, бародаро, арзони. Марҳамат, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия дар паноҳи Худо бошед.